Assalomu alaykum aka. O'sha besniki xona arzoni bepul. Mol buzurda. Xona ina barodari aziz. Ina rahi moshin. Ина мошини сафед хуна. Я бурак дига бачаку ча ҳама каса созаки ҷамаки гирдаки хурдак кишдакен. Бачаша хунаи бепул дамол бузург. Шаҳри Душанбе пӯйни Корвон чораи част. Бародарои азиз бина соҳиб хунае. Мега хунара мефушум хориҷа мерам. Хулосаga бародарои азиз хунара ганда ибад арзон кардим. Хунаи модарай фаври пулиш дар курай бо нархи арзон. Нигоҳ кунед ки нарх чанд сум бачаёча. Я дона лайкамза як коммент мекунед нарх бепулай. Ина майда ба сӯи хуна мерем бачаёча. И бовар ки бародарои азиз хуна ба тарифи бигира меарзияй. Хунара чошта кардагем, чоштак. Нархи олмолу, слева. Нигоҳ кунед катешчай тайёрай. И вақто тоқчай тори сари хунара би. Нигоҳ кунед бародарои азиз. Беҳад хунаи хуб бо нархи арзон мехоҳӣ бачаёча нарха бигумуд. Нигоҳ ки нарх чанд сумай. Я дона лайкамза ина ҳози нарха мегумтон. Бародарои азиз ина нигоҳ кунед. Соҳиб хуна гарини занаки чахчахӣ будай вақто қасам. Хуна гарини хунаи зурай. Апашкара гарини бад пул дар курай бачаёча ба ҳамун хотир мефурӯшаш. Хулоса ага биҷа маърака ҳаму даю зибо уш пуша мезанем. Ина мебурем диҳим этаж бародарои азиз апа хӯраку хизмати сағраи лағлақӣ барои шумоай. Нигоҳ кунед ки соҳибхона мега нарха 600 000 мегум. Нарха 600 000 мегум бо савдо муомила мекардай. Бародарои азиз нигоҳ кунед. Боварам кунед ина хунаи қадама мешава. Инара барои қадама мемонем бачаёча. Ина и барои пешхизматҳоям қадовай кун давак мекунам. Нигоҳ кунед. Хулоса ага иҷа чӣ боша пишти парда. Иҷа ҳам куни канид вақшай нигоҳ кунед чотка кардагияй. Хулоса бо майда якум этаж мерем. Бо якум этажа мебинем. Майда. Хулоса агам нигоҳ кунем бародару пашкили яри миллионай. Пешкачас и гармира е вақто қасам дига намебурай хуна. И гармию нармира би. Вақто қасам сои хуна нестай. Ангуруша мизанем. Ничка нестай. Вақто кунем кануш. Зуибат. Нарх 600 000. Свеч соҳибхона мега дуи мияе. Хулоса ига азоб намекашем. Ана иҷада бу хонадор худаш зимни карги будай уҷратхона баняш. Ина хунаи валвалаки дигариш нигоҳ кунед. Хуно пансионер наиҷад. Хулоса соҳибхона ина бу хутун шинавидем ки ба чизи чора фурӯхта мешава. Хай бародарои азиз номраи апашкара мемонам ки ба хотире ки қарздор иштагия ба ҳамон хотир нарха гарени бад арзон чизи чора хатияй апашкара занг мизанед айноми канали сағраи лағлақӣ боя муомилаи дига мешава. Бохи дар панои алло бошем бачаёча.